маъруфҷон дар авҷи бемории коронавирус дар тоҷикистон яке аз аввалин ихтиёриёне буд ки довталабона ба кумаки беморону ниёзмандон шитофт. яъне медсестро намерасидан, намеомадан, намерасидан. Ҳамчунда ҳама тарсида уже ай коро зочида будан. Баъд оҳиста-оҳиста ба ман сар кардам. ӯ танҳо бо як эълони хурде дар саҳифаи фейсбукии худ гуфт омодаи кумак ба ҳар беморӣ аст. 3-4 соатда намихе занг задан, ай Москва занг задан, ай ҷа хонаи ибрах яки ягон хеш табори касал ихе занг зада. Уже то соатои 6 10 та зиёд доштум. Даже рӯзое мешид ки то 20 хонара мерафтам. То 20 хонара то соатои 1-2 шава. Ҳами моҳи май ҳама моҳи қиинтарин буд. Баъд дига оҳиста-оҳиста распад рафтак. ҳамин тавр ин ҷавон аз оғози моҳи май то ҳол ҳамчу ихтиёрӣ ба беморон кумак мекунад. мегӯяд дар шабу рӯзе ки одамон ҳатто аз хона берун намеомаданд, ӯ бо афроде робита дошт ки ташхиси 90% онҳо бемории роҳи нафас ва коронавирус буд. Буданд ки касалҳои дилай хеле чизо ҳастанд. Вақти тарс каси давленашон баланд мешиданд, ёда бисёр шуда мегуфтем ки ман касалҳои вазни кати кор мекунам. Агар натарсен, хоҳиш дошта бошен, мерам набоша. Баъд бисёршон отказ мекарданд. Хай бисёршон мегуфтанд ки майли биё, ҳеҷ гап нестай, одам нестай, набуд. ин ҷавони 25 сола хатмкардаи бахши кори табобатии донишгоҳи миллии тоҷикистон аст. аз деҳа ба пойтахт омада ҳоло инҷо иҷоранишин аст. падару модари маъруфҷон муҳоҷири кориянд ва ба гуфтаи худаш як ҳарфи падар ӯро дар чунин шароит ба майдони кумак бурд. Хонада падару модар дастгирӣ карданд. Масалан якум бор падарамда гуфтам ки хай гуфт ҳамихе вақти қинида агар ёрдам накунӣ гуфт дипломта бар партов рав хизмат кун. Чикор мекунӣ гуфт диплома гирифтӣ хонада баҷо шуда хор рафтан чи дар кор гуфта падарам дастгирӣ карданд. ӯ ёд меорад ки рӯзҳои аввал танҳо бо ниқоб пеши беморон мерафт ва баъдан тавонист бо кумаки ихтиёриёни дигар соҳиби либоси махсус шавад. ба бовари ӯ ихтиёрӣ танҳо дар ҳоле вазифаи худро анҷом медиҳад ки дар дилаш меҳрубонӣ ба инсонҳо ҷой дошта бошад. ӯ аз он афсӯс мехӯрад ки ба бархе беморон натавонист кумак кунад. ҳарчанд худаш ҳам гирифтори беморӣ шуд, аммо бар ин бовар аст ки ҳар некӣ подоше дорад. Хонагиҳо пулроӣ мекарданд, бо бисёр касалҳое буданд ки благодарност нишон медоданд баъди тамом шидан, ёки мегуфтанд ки раҳблӣ кунед. Ман ягон бор не ки пул напурсидам аз ягон касалон. Мегуфтанд занг мезаданд, мегуфтанд ки чанд сум мешавад, мегуфтам ягон сум намешавад. Агар хоҳед ман рафта хизматрасонӣ мекунам. баъд як модари баъди вай 3 моҳи сентябрда як модари чӣ кардак? полностью шаҳрномаи хондан ма додак. 4,500 мешид, 5,000 дод, гуфти 500 дигаша сими квартира метибар, чунки квартирада зиндагӣ мекардам. Бахай чиқар хурсанд мешида, што вақте ёрдам мекунӣ, бо обратно ёрдам мекунад. дар давраи авҷи пандемия мисли кишварҳои дигар дар тоҷикистон ҳам ихтиёриёни зиёде ба кумаки ниёзмандон шитофтанд. аз ҷумла барои табибоне ки ҳафтаҳо дар бемористон буданд хӯрок ва либос кумак мекарданд. даъватҳои корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар мавриди кумак ба беморону табибон хуб истиқбол мешуд. ихтиёриёни зиёде дар ин рӯзҳо аз худ хабар доданд ва вориди ин ҷабҳаи кумакрасонӣ шуданд. дар давраи авҷи пандемия мисли маъруфҷон дар тоҷикистон ихтиёриёни зиёде ба кумаки ниёзмандон шитофтанд. ҷомеашиносон ҳам мегӯянд дар шароите ки шикоятҳо аз камбуди табибон ва маводи лозим дар бемористонҳо зиёд садо медод, ҳама гуна кумаки мардум ва кори ихтиёриён зарурӣ буд. ва худи накӯкороне мисли маъруфҷон мегӯянд ҳеҷ кори хуб ё кумак ба ниёзманде беподош нахоҳад монд.